сад шукри худо аз нав моҳи рамазон омад. хушнудиву пирӯзӣ бар пиру ҷавон омад. дилҳо зи фараҳ саршор комад маҳи истиғфор. озодӣ зи сӯзи нор бар хурду калон омад. ин моҳи сафо бошад, ҳам моҳи дуо бошад. ҷону дили мо бошад, чун ҷони ҷаҳон омад. фарз аст азизи ман, ин рӯза ба марду зан. ҳам қуввати ҷисму тан, ҳам роҳати ҷон омад. аз файзи таровеҳаш, аз сабҳаву тасбеҳаш, гӯӣ ба машоми мо бӯе зи ҷинон омад.